Салом, дӯстон, хуш омадед ба канали ман. Имрӯза видеои мо тамоман сатракҳои распродажа. Мо дар шаҳри Новосибирск, Хилокский рынок 3Б қарор дорем. Анамин территория, духтара, ду парому остановка. Анаминҷа мана плакат: мусульманская, женская мусульманская одежда. Анамин здание ба мо, духтара, анамин дари выхода мо. Ма ду тараф ошхонаам бирам, метавонед анҷиам. Анамин дута оина гани мо. Анамин территория хоҳед, анами остановка фурдоед, ами лестница ки фурдонда мегузаред. Ами мо, яъне калсои анами Хилокский рынок, бисёро телефон кунан, наёфта, духтара. Анами калсои нигоҳ кунед, ҳамон ки дарни бозор меред, дарни бозор фрукты, анами калсо ки гашта, анамин территория ки даромада мебид, анаминҷа сари кӯча, яъне кӯчи калон ба мо маълум. Анамин здание анда мо, духтаро, марҳамат кунед, Хилокский рынок 3Б. Анам ҷиба ҳаст, духтаро, шарфакҳои 250 рубли кунам барои ид, барои иди Рамазон. Шарфа беҳтарин, духтаро, асаби ки дудон, седон, якдон мондагӣ мо распродажа кунем барои шумо. Шарфаи лапша сенамуда мерасед, ки лапша 250 рубли. Неҳо майдача, неҳо калон калони хушро, духтаро, осмонӣ цветаш. Инаш хебе Адидас, духтаро. Ами расцветка ки рӯи экран мебинед, наличии аст, фақат анами расцветкаҳо ҳаст, духтаро. Бисёрон пурсанд: сиёҳ ҳами, сафед ҳами, чӣ ки ҳаст, духтаро, ман амиҳои видео кардагӣ ҳозираш ба ҳамин ткани лапша, духтаре, ки шарф бастос, шарфи ами лапше ки 250 рубля, анамина, яъне баст. Инҷа ба ҳаст ами румалко 250 рубли, ҳо кнопочный, гирдаш амихе парпарак. Иҳош калифорни ткань, калифорни таги қуртуқаш духтаги тайёрак. Анамин панҷ намуд расцветка мо 250 рубли, духтаро, 250, беҳтарин нарх, бовар кунед. Инҷа баъз бо румалко 350 рубли. Ки ба кадом расцветкаш маъқул, скриншот кунед, партоед. Рости гап, ҳар замоне ки хеле румалком ду се штук мемонад, постоянно барои шумо распродажа мекунам. Асаби ки камтар хай серкор шудам, барои ҳамин распродажаҳои беҳтарин нашудагӣ буд. Иншоалло, бо тез тез мекунем барои шумо. Бовар кунед, тамоман қимат намфурӯшам. Чизое ки ман мефурӯшам, либосое ки, например, сатрое ки мефурӯшам, ман тамоман қимат намфурӯшам, барое ки хай як духтарое ки гирам. Бисёри занҳо хонашин, бисёри занҳои мо ду се фарзанд доранд, барои ҳамин бисёр қимат намкунам, ки хай гиран, як каф дуо кунанд дар ҳаққи мо. Шояд бо ҳамин дуои модарону хоҳарон бо хай айн зиёд Худованд барои мо метиҳад, иншоаллоҳ. Аниҷба 350 рубли, духтаро, ду намуд. Ин химар, химари каломайдача не, хоҳед маска мекунед, хоҳед таги манатоба мегиред. Ду намуд инаш камтар рангаш фарқ мекунад, нигоҳ кунед, ба нураттару бенуртар. Лекин ҳамту бенид, ягон қати фарқаш не, лекин камтар ба нураку бенурак, фиолетовый. 350 рубли, духтаро, 350, нархи беҳтарин. Қати шапочкаш кнопочный. Инҳоям майдачи не, духтаро, инҳоям калона ки хушро. Расцветка ки рӯи экран бибинед, наличии аст. Инҳо новинка омад, инҳо бисёр омадагӣ, бисёр инҳо новинка. Яъне манани мехоҳед, яъне сари моделанги сатрак, хоҳед кнопкаша пушпа мекунед, хоҳед пешпа партофтагӣ мисед. Баҳор ба беҳтарин, сабукак. Бо бисёртар дар бораи румолакҳои майдачи пурсиданд, духтаро, марҳамат, расцветка ки рӯи экран мондагӣ, ҳамаш ҳаст наличии ба. Ман дубора видео кардам, аз сабаби ки бисёр омадагӣ буд. Инаш ҳастми, инаш ҳастми, бисёр хай пурсиданд, духтаро. Хостам як бори дига видео кунам, ки кадом расцветкаш наличии мондагӣ. Ин барои мӯи сар ҷош тайёрак, беҳад удобный сарба. Ҳамту сартон ранги шапочкам пошед, лекин ҳамихе сатраки ба зеб худи хушро худтон сартон бастагӣ боин. Анами ҳамаш ҳаст наличии ба, духтаро. Расцветкое ки рӯи экран бибинед, ҳаст ҳозир наличии ба. Барои ки инҳои ман дубора видео кардагӣ набудагиҳош, аллакай пешинаҳош бисёриш нест видео ба, барои ки аллакай фурӯхта шудем, духтаро. 350 рубл сатракҳои готовый, яъне шарф, румалакҳои готовый. Анами расцветкаҳо ҳаст, баҳор ба беҳад сабуки нағз, духтаро, марҳамат кунед. Инҷа баҳс бо ин намуд румалакҳо мо ҳаст, инам ҳамин тайёрак. Хе тарзи ваяш духтагиш, духтаро, аҷоибот, хушрӯ, худи ранги худтон боли сартона хе стилки бастагӣ боина, лекин хе сарба қолиби хушрӯ мистад. Ҳамин расцветкаҳо ҳамаш ҳаст наличии ба, духтаро. Ки ба кадомиш маъқул, ҳамин видеоҳомо скриншот кунед, отметка монед, баъд мо ба отправка кунед. Бисёр духтаро сурат партоед, апа, ёки видеошо партоед, ёки нишон тид. Ман бовар кунед, ҳар як одам ба сурат пафта наметавонам, асаби ки хай смс бисёр шавад, ҳар як одам ба сурат пафта намешавад. Барои ки духтаро скриншот кара пафтаам мегирам, ман бо хай мобайнаш ин суратое ки худам гирифта ки бояд ёвам. Барои ҳамин ман фақат скриншот қатӣ барои шумо яъне борутона мечинам иншоаллоҳ. Марҳамат кунед он духтаро. Ҳамаш ҳаст анимиҳо, ҳамаш ҳаст. Инҳои ман дубора видео кардам, ҳамаш ҳаст наличиба. Инҷа ҳаст бо румалакои овардем балаква, яъне готови Калифорния ҷой буд. Инам хушрӯ як сарба скромни баҳор ба бисёр духтаро пурсиданд ки сабуктар раҳмон биёред. Паплиноки бошидан ба мо ба бенағз гуфта чанд духтаро бовар кунед сурча паф. Анами ҳама расцветкош аст. Инҳо коротки не, дарозаки хушрӯ Калифорни ткан Калифорни. Хеле нафис ҷошай духтаро ки ба кадомиш маъқул скриншот кунед партоед. Инҷа ҳаст шарфако духтаро, шарфакои готови тайёр 450 рубли кардем, нархи беҳтаринҳо. Ё готови шарфҳои Калифорни духтаро, беҳад сабуки нағз тайёрак. Расцветка ки экран мени наличи аст духтаро, ҳама расцветкош ҳаст. Ман сохту намуду духти яъне шарфако. Хеле духтагӣ таги манаш, яъне таги қуртқаш духтагӣ боло сартон ба тоб мухӯронед. Тарзи бастаниши нигоҳ кунед, чӣ хеле осон. Хеле резинкаша пушти сартон мепартоед. Хеле тайёра. Хоҳед боли саратон ба, хоҳед гирди гарданатон ба, хеле тоб мухӯронед. Ҳамин расцветкое ки рӯи экран дидид наличи ҳаст духтаро. Кадом расцветкаш маъқул, албатта скриншот кунед, баъд равон кунед. Инҷа ҳаст ба румалакое ки атласной духтаро 450 рубли кардем, нархи беҳтарин 600, 650 то 700 рубла буд. Барои моҳи мубораки Рамазон, барои ида мубораки Рамазон барои шумо распродажа 450 рубли. Инҳо қати шапочкаш духтагӣ тайёрак духтаро. Хеле пешаш круглиша, пешаш яъне иксакаша. Кадом расцветкаш маъқул духтаро скриншот кунед, партоед. Номераи мо ватсаби манба. Доставка мекунем тариқи почти Россия ба тамоми шаҳри Россия. Доставка килош 400-450 рубл духтаро. Доставкаи 350 рубла нест, аллакай бовар кунед, ҳама чи қимат шудааст. Ин почтаҳоям қимат кардааст. Доставки мо 400-450 рубл. Бисёр пешвақт 300-350 рубли буд, ҳозир 400-450 рубли шудагӣ. Ин масалан нархи мо не, нархам почтаи худаш. Барои ҳамин бисёр савол мешавад, чи ба қимат, чи ба 350 буд 400 кардед. Ин масалан 50 рубли ман ягон кас ки ягон бой намешавам, чи намешавам. Асаби почтаҳо бардошт ки нархонаво ҳам хеле қимат шудааст. Як кило чиз 5-6 сатр мешавад, як кило бор. Якта либос худаш як кило, як сару либос двойко худаш як кило мебурад духтаро. Шаҳрҳои дур, Сахалин, Хабаровск, Магадан, дигар шаҳрҳое ки дур ҳаст, бо нархи навош қиматтар, барои ки асаби раҳошон дур. Хеле ромол кушоди калон атласной, хеле калони хушрӯ. Ромолкиши мебандед аввали сараш, яъне ромоли атласиша мепартоед, хушрӯ қолаб мегирад сартона, беҳад фасони хушрӯ инҳо. Скромнем, хеле ромолкҳои современный. Ҳамин ҳамаш ҳаст наличка ба. Марҳамат духтаро. Расцветкаи лозиматона скриншот карда партоед. Инҳои ман пафтор получат кардам, лекин видеоҳош монанди пештара буд. Ҳамон сабаб видеоҳои пешинаша мондам, барои ки камтар видеогирӣ душвортар. Барои ҳамин видеоҳое ки тайёраш буд, барои ҳамин видеоҳои мондам духтаро. Пешаш кругли, прямой, иксак, ҳама намудаш яъне ҳаст. Сирта меазиду. Тарзи бастанаш. Шапочка тайёрак, мебастаги шапочка, шапочка аз сар мурондагӣ не духтаро. Доставки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон карда мешавад. Ҳамин сӯзанакое ки яъне вай бизад, сатр бизад, ҳамиҳоям майдонаш 50 рубли. Марҳамат кунед, шарфакои готовӣ барои баҳор, духтаро, рангош аҷоибот хушрӯ, рангои ярки хушрӯ, барои баҳор пӯшидан беҳтарин. 100% турецкий ҳо, фирмаҳои турецкий мана. Хеб бепахтагин. Ромалакои косинкаи калон калон хушрӯ 400 рубли калон. Инҳо калон майдаҳак не, духтаро, калон хушрӯ. Грудои маҳкам кунад, китфое, пуштош дарози хушрӯ мана. Гирдаҳашам хел ҳозукак ваҳошай, кружевишай. Бе шапочка инҳо 400 рубли косинкаи калон. Расцветкое ки рӯи экран бинед, наличи ҳаст инҳо, духтаро. 9 намуд расцветкашай. 6, 8, 9 намуд, духтаро, марҳамат. Ки ба кадом расцветкаш маъқул скриншот кунед, партоед номерои имо ватсаби ман ба. Калончи нигоҳ кунед, чӣ хел калон хушрӯ, майдачи не, духтаро. Ҳамин вақте ки видео нигоҳ кунед, аҳамияти ман ҳама дар бораи сатрҳо гуфта мегузарам. Масалан, кадом сатр маъқул, шумо аҳамият дид ки ман ин сатра дар борааш чизе мегӯям. Короткий ё ки дароз ё калон ё майдаша гуфта мегузарам, духтаро. Инҷа ба ҳаст ана ҳамиҳо. Химар, химаро 400 рубли кардем, духтаро, калони хушрӯ химаракои. Расцветкое ки рӯи экран бинед, наличи ҳаст, духтаро, 400 рубли химарои мо. Хоҳед мехоҳед боли сартон бипартоед, хоҳед калони хушрӯ кардем пошед, нашваи худтонако. Тарзи бастанаш худатон вобаста. Ҳамин расцветкаҳо ҳамаш ҳаст наличи ба, духтаро. Сафед сиёҳшам будааст. Марҳамат кунед. Инҷа ҳаст бо айн намуд ромалако ҳаст. Инҳо ромалако қати шапочкаш нигоҳ кунед. Шапочкаш ҳам хеле таги сарба меанзид. Бисёро пошиданша тарзиша гуфтан ябо нишон дид. Манам хеле мепошед шапочкаша, баъд боли сартонба мепартоед як параша. Аввал ду пара пешба гирифта, шапочка пошта, баъд як параша пушти сартон мепартоед. Манам хеле сатракои готовӣ тайёр мешавад. 400 рубли. Қати шапочкаш тайёр. Хоҳед маска кирм бошед, хоҳед ҳам хеле кушодан бошед, ман тарзи пошинаш. Андохт сарашба, ана боли сараш мепартоед, ана боли хел кунед. Бо хел моделакои фасони хушрӯ мешаванд. Шарфо, духтаро, қати шапочкаш турецкий 400 рубли. Инҳо 100% ҳам турецкий, духтаро, тканош турецкий. Хоҳед шапочкаши иксанг бошед, хоҳед наоборот, қати шапочкаш, яъне калон не, шарфои калон хушрӯ инҳо. Ҳама ҳамин расцветкае ки рӯи экран мебинед, наличи ҳаст ин шарфоям. Доставки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон карда мешавад тариқи почти давлатӣ, яъне. Марҳамат кунед, ки ба кадом расцветкаш маъқул, духтаро, скриншот кунед, партоед, отправка мекунем. Одаме ки тариқи почта бор гирифтагӣ не, бор рӯй кардагӣ не, намедонанд ки чӣ хел бор гиранд. Марҳамат вай кунед, ман як голосовой ки барои шумо ҳамаша мефаҳмонам ки чӣ хел борро қабул мекунед, чизе аз шумо ман ба лозим. Бояд чизе нависед шумо. Ҳама расцветкаҳош ҳаст наличи ба, духтаро. Инҷа ба ҳаст ба ҳамин шарфкои хебе кнопочныйҳо, махе тайёрак 400 рубли, инҳо бе шапочка 400 рубли, духтаро. Шапочкаш 250 рубли, инҳо бе шапочка 400 рубли. Ҳамин расцветка ки рӯи экран бинед, наличи ҳаст. Қати шапочкаш яъне 650 рубл мешавад, бе шапочка 400 рубл, духтаро. Кнопкашай, материалаш хебе, нухе кнопочный. Ҳамин расцветка ки рӯи экран бинед, наличи ҳаст, яъне. Инҷа пас мо шарфи корона, духтаро, 400 рубли кардем, пас 50 рубли кардем барои ид, барои шумо 400 рубли. Ҳамин расцветка ки рӯи экран мебинед, наличи аст, духтаро. Калониша нигоҳ кунед, чӣ қадр тагаи қуртқаш тохтагӣ тайёрак. Сирта меанзид, боз сиртама тоб мехӯронед. Коричневый баландашам ай, духтаро. Ин расцветка ҳамаш ҳаст барои фурӯш. Марҳамат, сари моделба. Мана мен буд имрӯза, яъне распродажи мо, духтаро. Беҳад мана нархҳо беҳтарин. Нархҳо дастрас. Адидас қати шапочкаш, яъне балаклава тагаша бо сатрак, аболош шарфкои Адидас Калифорния летний вариант 400 рубли, духтаро. Ду қабати хушрӯ, духтаро, Калифорния. Балаклава аболош мехоҳи шарфи хушрӯ. Метавонӣ ҷудоӣ пӯшид, метавонӣ шарфша ҳамту бетагаш пӯшид. Чанд варианташ ай. Бо ин сатракҳои, яъне беҳтарин моҳи 500 рубли. Ҳамин буд имрӯза видеои мо, духтаро. Боқӣ саломат бошед то видеоҳои оянда, дар паноҳи Худо бошед.